ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми ютуб обуначиҳои канали ютуби Сауду ТВ ҳама каса хубен. Имрӯз 2 июн соли 2025 сол навори мошинҳои фурӯшӣ мешавад дӯстон. Хоб нафарое ки мошинхар ҳастен навора бо диққат тамошо кунед. Сауду ТВ 13-14 дона мошина монтаж карда реклама мекунад, шумо тамошо кунед бачаҳои азиз. Ва барои реклама рақамҳоро мегзарем. Чизе ки боша рӯй кунед. Заминаҳай, хонаҳай, мошинаҳай, квартираҳай, умуман чӣ мол маҳсул боша рӯй кунед реклама фурӯшта мегзарем. ирӯза наварда 13 та мошина. Ҳар як мошина аст ки бовар кунед зур. Амин марки гарани ғалтид. BMW 3 ҳай дӯстони мошин. Тамошо мекунем. Хоб лайкҳоро ҳаракат карда бимонен. Дар канал подписатсия кунен. BMW 3 астай. Toyota Mark 2 астай. Hyundai Sonata астай. Opel Astra астай. Хоб Mercedes-ҳо якчанд маркаш астай. Opel Astra астай, ду-се маркаш. Хоб Nexio ҳастанд. Хулас тамошо кунен. Навори зур. Лайкҳоро монен, навора сар мекунем бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акай Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. Тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. Борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада худшон бортонро мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷойи Туркистон хулас боршон мерасад. Ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. Бародари азиз, аз номи канали мо занг занед. Беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акай Нозим. Марамат, срочно боротона занг дада рой кунед бародари азиз. мегзарем ба якумин Мерседеси фурӯшӣ бачаҳои азиз. Mercedes Benz C-Class тамошо кунед. айни ҳол дар шаҳри Душанбе Нахаду қарор дорад. Солаш 95 солай бачаҳои азиз. Нархша 35,000 сомон меган. Масъалаи сӯзишвориш бензину газ плюс гази 1,4 будааст. Объём моторша бигирем 1,8 тае. Коробкаш механика дӯстон. Мега ки соҳиб мошин расход надора. Хадавоиш нав кардагиай, краскашам навай. Утилизатсия дора. Такси гаштагӣ нестай. Фақат наличи сум 35,000 сомонӣ Мерседеси C-класси 95 сол дӯстон. одамое ки хоҳиши харидорӣ кардани Мерседес C-класс дорен, рақамҳои ватсапи соҳиби мошин ахириш 7806 ай. Вақте ки занг заден бигӯен ки аз ютуб канали Сауду ТВ занг задесем бачаҳои азиз. Марамат, успед карда мошинчаро бихарен. дуюмин Toyota Camry фурӯшӣ. бачакое ки Toyota Camry арзонак хоҳиш карден, марамат тамошо кунед. Toyota Camry дар ноҳияи Ёвон. Солаш 2005 солай бачаҳои азиз. Газ плюс бензин. Ҳолати хуби техникӣ Нахаду. Мотораш ки бошад 2,4 литр. Коробкаш автоматай. Ватсапшон +7 901. Рақамҳои русия қатӣ пайвастай. Метавонед худотон маълумоти бештарша бигирен. мо ҳаракат мекунем ки адресҳои мошина чӣ хеле ки мо дароӣ мекунанд хуштар шумода фаҳмонем. адресҳои боқимондаи ҳар як мошин тавассути рақамҳои соҳибмулк мешавад. мошин расход надорад мегӯяд. Нашод мотораш нав. хоб нашод мотораш алиш. хоб кадагием навай хулас. хадавои ҳастай ҳамаш қонуну қоидаш қатӣ. солаш 2005. нарх 50,000 сомонӣ. свет ҳамин ҳолат. худотон боз занг зада пурсон шавад бачаҳои азиз. сеюмин Mercedes C-класси фурӯшӣ бачаҳо. хоб боз Mercedes Benz C-класс рӯй карданд ки дар ноҳияи Рӯдакӣ гардиши Ленинграда қарор дорад бачаҳои азиз. солаш 94 ай. 31,500 сум нархи Mercedes. вақте ки дӯстони азиз кадомитон мода мошин рӯй мекунен, ҳаракат карда суратҳои хушрӯ бигирен. ҳамин мошин ҳамаи ҷоша дар видео мақсад бояд бияд. хулас суратҳои тоза рӯй кунен. Кадомитон мошин рӯй мекунен. хоб масъалаи нарх 31,500. газу бензин. объём 1,8. коробкаш механика. 339,000 қариб пробег дора. нарӯшка кор дора, камтар мега. утилизатсия дора. ай учёти гаи меброремаш. боқӣ корш кори мошинхар. балоно 50%. алиш намешава. пули нақд лозимай 31,500 сомонӣ мегӯем.
خب خداتان دوستان باز معلوماتی بیشتر بگیرین. 94 سال 31500. چهارمین دیو نکسی فروشی. بچکو عزیز، نکسی 2006 سال روی کردن. تماشا کنین. خب در شهر دوشنبه نرخی ساز نکی کم ترگه که قیمت هم باشن نکی میگه که سستانی سازای دیو نکسی 2006 وی پسکای موتورش 1.6 коробкаш механика 4 дарш электропакетай шаҳри душанбе 29000 сомон мегаш 2006 бачо 96 нестай 29000 сом муомила дора. дар ватсапшо 904 00 17 69 вақте ки занг мезанед мегӯянд ки ака мо номеротонро аз канали ютуби Саудо ТВ гирифтам. худотон дӯстон бод усиша медонед 4 та электропакет будааст. 1.6 механика 2006 сол 29000 сомонӣ. хуб дӯстони азиз, навори мо дар лайкора бимонед. имконияти падилиса боша падилиса кунед, подписатсия кунед. дӯстон мегзарем ба панҷумин Opel Astra F каравани простои фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузуфи универсал. нигоҳ кунед да, шаҳри Кулоб 95 сол. газу бензин нарх 33000 сомон. 33000 да караван аби тозагиша бачеча. газ бензин моториш 1.6 механика хадавой мега 90% ҳай. утилизатсия дора, фурӯхта мешавад. сум дар кошидагӣ ҳай. ба ҳамхотир савдош мекунам. маълумотош тариқи телефон. фақат харидор телефон кунен 33000 ай бача. 43000 не 33000 сомон дар шаҳри Кулоб. успед када мошинхаротон занг бизанен аз уми канали мо рақамои ахириш 17 13 прямои занг бизанен. ана ки лайкора бигзорен дар канали мо ҷошта подписатсия кунен. чизе ки боша роӣ кунед реклама када фурӯшта бигзорем мурдирас мо. мегзарем ба шашумин Nissan Sefiro. мор дара бинем бачаҳо 98 выпускай Nissan Sefiro. ин мошин дар душанбе қарор дорад. бензини холӣ, моториш 2 коробкаш автоматика. Nissan Sefiro. салом дӯстон, мошинхарои муҳтарам мега. ҳолати беҳтарин мошинчамон дар ҳолати нахадуай душанбе да қарор дора мега. ҳуҷҷато боша агар ҳамаш то соли 2026 ҳастай. задни камера дидем бачаҳои азиз. харидор аниқ боша занг бизана боз савдо мешава. хуб салон кожа краскаи сирхшқатӣ нарх 33000 сомон ай. дар 33000 дискора бинед чӣ хел зӯрам. дар 33000 метавонӣ бихариш аз уми канали мо. лайкотона гузорен дӯстон, дар канали мо подписатсия кунен. навори пагоҳина навори хонаҳои душанбе мешава. иншоалло тамошо кунен. фақат дар рафти тамошои навор фикротона дар комментария нависонен. мо ба назар мегирем бачаҳоча. мегзарем ба ҳафтумин Toyota Mark II. мошина бинед чӣ хел зур. Toyota Mark II солиш 96 шаҳри Душанбе. даруниш кушодаки хушроҳакай. толка бензин қати ҳаракат мекуна. хуб объёмиш 2.4 автомат будааст. 30000 сум нархиш. боз савдо мешава. мошин ягон расход надорад дӯстон. срочно пул дар кора бо ҳами 30000ш мегем боз муомила ҳам мешава. Toyota ҳами ҳолат Mark II. моториш 2.4 бензинӣ. хуб алишам мешава мега. хулас вариантотона пешниҳод кунем. ба нарх 30000 сум ба варианти алишӣ вариантотона худтон пешниҳод кунем. маъқул боша агар алишам мекунем. худотон дӯстон пирсон шед. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшимон. любителои BMW 3 сериес ҳамҷа ҳастен. солиш 2000 сол дар душанбе 50000ш мега. BMW-ра дар 50000 мехариву айҷош кокисмета. зури бад ғалти тамошо кунен. бензини холӣ, объёмиш 2 коробкаш механика ҳай. BMW 3 дӯстон сериес. рақамои аввалаш 5 5 дорад 95 12 ахиршай. срочно фурӯхта мешавад. нахаду ҳолати хуби техникӣ. краска тоза, салон тоза, ҳолати хуби техникӣ дӯстон.
خب یعنی که 50,000ش میگه کمتر باز سعودو داره. BMW 3 سریس ترویکا 2000 випуск. تلویزیون داره. خب همه طرفا قانون قویدش خطی سراشنا فروشای. این حال در دوشنبه 2000 سال بچه عزیز. خودتون با پرسان بشین. از ما نوار کردن از شما لایک گذاشتن. لایک ها خطی پدیرش کنین در کانال ما подписаться کردن فراموش نکنید بچه عزیز. میگذاریم با نهمین ماشینی فروشی که جدید داشتین. 75% مردم توجیک کلانتاراشون این ویدیو را جدید داشت. این ماشین مقصد ایرا любителёш به حد بسیاری آدمای کلانسال مقصد بسیار تماشا میکنن. 2107 2012 هم ویپوس بچه عزیز تازه بدای دوشنبه دخرو دورد 35500 سومانی. просто молодежь نمیگن میگیریده های میکنی میگردی. یک هفته مکانیکی بنزینی خالی. ماشینجا حالتش خوبه. بالونو پچکا خب задний мост داره. سطویزه سالن توزه جوی یعنی که سومگیری 35500 سوم. مرحمت زنگ زدن ماشین هر باشه اگر زنگ زن حجت نداره مرحمت معامله داره که 2012 هم سالای 35500 سومگش سودا میشه بچه عزیز. خب کراسکای توزه حالتی نخندو سالش هم سالی کنه نیستای سالای نو 2012 هم سال بچه عزیز. میگذاریم به دهمین ماشینی فروشی بچه‌ها عزیز. اوپل استراجی هستای بچه‌هایی که استراجی خر هستین. سالش 99 سال در دوشنبه 44000 سومانی بنزین پلوس گاز. انا ماشین مانا ماشین قد و قامت ببینید تماشا کنین. گاز و بنزین ابیام 1.6 коробкаш механика در کوزفی سیدان اوپل استراجی 99 випуск. ماشینچه حالتی خوبه میگه. حالتی خوب ده قرار داره. утилизация солона ҳуҷҷат дора кондитсионерам дора кор мекуна абъёмаш 1.6-16 клапана экотека азиз кондитсионер дора камтар муомила дора ҳозираш 44000 мега бо муомила дора дӯстон мотори простоя мақсад хеле нарходам метавонам бигам не ки мотораш дӯстон простой нест 1.6-16 нашод масъалаи кашиш просто зури бада чунки мошине ки мисол мебинам хеле мотора худмон дорем мотор 1.6-16 қати мошина ҳай мекунем просто зур мекаша бача азиз. мегзарем ба 11-ҳамин опел зафираи фурӯшӣ. зафираи фурӯшӣ 98 випуск шаҳри хуҷанд бензин плюс газ абъём 2.2 коробкаш механика. вақте ки мо мошин навор мекунем дӯстон ҳаракат мекунем ки ами мошинои арзон монем чунки якчанд каналҳое ҳастанд медонем навор мекунанд просто наворошон барои тамошои тамом хеле не ки натиҷаи кор боша. просто тамошо мекунӣ ва гирифта наметавонӣ бачаҳоша. ба ҳамин хотир ҳаракат кунем ки навора якумша тамошо кунен ҳамн мошиное ки мисол маъқул мешавад занг зад бигиренш. опел зефира 98 випуск хуҷанда 40000 мега гази бензин абъём 2.2 коробкаш механика мошини корӣ то 1 тонн мебардора мақсад ҳуҷҷат ҳамаш солона нав танировкашам солона шаҳри хуҷанд нахаду срочна 40000 сомонӣ боз савдо мешавад. аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед бача азиз. зефирара ҳеҷ вақт дар 40000 намеёбем бачаҳо хеле нархо камай. мегзарем ба 12-ҳамин опел зефираи фурӯшӣ. зефирара бисёр хоҳиш кардам дута монда бачаҳо. зефира 2001 сол дар ноҳияи восеъ 46000 сомонӣ газу бензин абъём 1.8 коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 4 та баллонаш навай дӯстон азиз. хоб 2001 46000 сомонӣ барои таксиам фикр мекунем ки созаям. газу бензинаш мақсад дизел неёш дизело 1.8 дӯстон мақсад ӯро метавонед арзон биёбед не ки хеле бензин гази зефирара ёфтан камтарак фикр мекунем ки мушкилтарак ай мо ҳаракат мекунем ки ами арзонтароша ёфта кофта навор кунем пешниҳоди тамошобино бигардонем бача азиз. ба ҳамин хотир ҳаракат кардан навораи моро аввал тамошо кунем бо хуб мешавад чунки хона навор мекунем замин мошин чизе боша тез савдо мешавад може занг занг фурӯхтагӣ боша шуна. 13-ҳамин мошини фурӯшӣ хундай соната. хундай соната 2007 сол нархша 25000 сум мега бовар мекунен 2007 25000 сомонӣ. адресаша гӯш кунед ака сарафина дидестен
خب 2007 شهر دوشنبه 25000 гази холӣ объем 2 коробкаш автомат. Телефонашам монда метавонин занг занед. Салом мотор коробка 100% ҳай. Мошин полни краска кор дора. 3 моҳа документ дора, утилизатсия дора. Ахири нархай 25000 сомонӣ. гази холӣ. дӯстони азиз, чизе ки ёфтем, чизе ки роӣ кардем, чизе ки хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. Дига чӣ ко кунем? Шумо ҳам роӣ кунед. Чизе боша роӣ кунед, камака фурӯшда бигзорем. Фақат дӯстон лайкотона дар навор бизанена, дар канали Saudo TV подписатсия кунен. Чӣ меҳнати бошам бикунем баҳри шумо. Шумо ҳам наврора қадр кунед. Зиндаву сарбаланд бошед. То видеои баъдина бачаи азиз.